Пойдемте дальше. Бедни мысли категория страха. А на инчи махсой устугони мардуми мо ҷо шудаги криной образом. Бисёртар мардуми камбағал тарзи фикронаш аб болои тарс аст. Ин чӣ гуфта гап? То ҳаёт маҷбураш накунад ва ягон кор намекунад. То азоб накашад намекунад. нигоҳ кунед, ҳамин мардумо агар гапи хуб гӯй кун намекунад. ҳамин шарт аст ки бояд ки азоб кашад, бояд ки заҳмат кашад, бояд ки роҳи қин қад дирад, баъд қадраш ба мерасад. анавай фикронаи камбағалиай. барои ҳамон худовандам як бор, ду бор, 10 бор, 20 бор мегӯд, кадом сура хунда будам ки гуфта буд таҳлил баки ё Муҳаммад рафтарасон ки мо беҳад сахихем, беҳад меҳрубонем. бо паса ҳавай омадагӣ буд ки ду ҷумлаш намедонам кадом сура буд ки не ки бо рафта тагид кун ки ғазаби маманам хеле ғазаби сахт аст. ана кун ҳамоне ки нағзи хатти нафаҳмид мана ин ба гирифторай. ки фаҳмид? ин беҳад зарур фаҳмиданаш. мардуми сарватманд бошад, аб болои меҳр шуда кор мекунад. мана мисол бем. вақте ки орзу дорӣ, орзу ба боварӣ карда, арӯяш кор кардан, ин фикронаи меҳр аст. аз бораи ҳамон коре ки мекунӣ, ҳамон кора нағз дида кардан, ҳавая ба сифат кардан, ин аб болои меҳр аст. тамоми китобҳои дунё хонедага мегӯянд надо любить свою работу. аз болои меҳра ҳамон меҳнат чӯбаки умра давай ба гузаштан аст ку. нигоҳ кунед, ҳамин мардумо агар гапи хуб гӯй кун намекунад. ҳамин шарт аст ки бояд ки азоб кашад, бояд ки заҳмат кашад, бояд ки роҳи қин қад дирад, баъд қадраш ба мерасад. анавай фикронаи камбағалиай. барои ҳамон худовандам як бор, ду бор, 10 бор, 20 бор мегӯд, кадом сура хунда будам ки гуфта буд таҳлил баки ё Муҳаммад рафтарасон ки мо беҳад сахихем, беҳад меҳрубонем. бо паса ҳавай омадагӣ буд ки ду ҷумлаш намедонам кадом сура буд ки не ки бо рафта тагид кун ки ғазаби маманам хеле ғазаби сахт аст. ана кун ҳамоне ки нағзи хатти нафаҳмид мана ин ба гирифторай. ки фаҳмид? ин беҳад зарур фаҳмиданаш. мардуми сарватманд бошад, аб болои меҳр шуда кор мекунад. мана мисол бем. вақте ки орзу дорӣ, орзу ба боварӣ карда, арӯяш кор кардан, ин фикронаи меҳр аст. аз бораи ҳамон коре ки мекунӣ, ҳамон кора нағз дида кардан, ҳавая ба сифат кардан, ин аб болои меҳр аст. тамоми китобҳои дунё хонедага мегӯянд надо любить свою работу. аз болои меҳра ҳамон меҳнат чӯбаки умра давай ба гузаштан аст ку. меҳр бисёр одама бақувват мекунад бачаҳо. меҳри падару модар, меҳри фарзанд, меҳри ватан, меҳри инсондӯстӣ одам беҳад ақлаша бузург мекунад. одам ки меҳраш ба қувват шуд, ақлаш нафсаш ба зӯраш мерасад. одам ки меҳраш хароб шуд, ақлаш нафсаш ба зӯраш намерасад. меҳр бисёр ёрдам мекунад. бедни мисли категориями препятствий. мана ин чиз беҳад мардуми мо ба бисёр. ҳамин фикри хуб аст, ақидаи хуб пайдо мешад. не ки вай порад наметод кардан чиба ки пеши чашмаш ба чӣ? фақат камбудӣ. ҳозир ин кора кунӣ намемонад, пул надорӣ, туя ҳеч ки дастгирӣ намекунад, мешикананад. бисёр хешу табори мана мегӯям ки Тоҷикистон бо бизнес накунӣ. ман мегӯям чиба? мегӯям намемонанад. ман мегӯям чиба? ҳамаи мардум кардан чиба мана намемонад? накунӣ. чиба? мумкин не, ту намефаҳмӣ. са мега ҳамин гапа ки мегӯд? сарамаком, хештаборам, язнаҳом, ҳамаш мегӯд. аком мегӯм, бо накунӣ ҷо ба ин кор. ман ҳақ хуб. не ки ман кардан мегирам. вай ватанам аст. ман дилам месӯзад мардумам ба.
Чингиз Айтматов мегӯд ки ватан ин халта нест ки кифт ба гирифта гардонӣ. Агар не нархи вай ватан як грашабам туре намебиёд. ҷои ватана ягон чӣ намегирад. Ягон вақт ягон чӣ намегирад. Ватансоза ёд гирифтан дар кор. Анаме фикронаи камбағил намемонад мардуми моя кор кардан. Фикронаи камбағале намемонад. Анаме фикронаи камбағале манам препятствие. Як ду тахишама ман гуфтам ту карди ҳамин ту намонданӣ кардан? Мегӯд не ман диданам дигарон намондананд. Ман гуфтам та куҷо ту медонӣ? Та куҷо медонӣ? Карданги обод кун, аста-аста кун. Як рӯз не як рӯз карданат дар кор. Имрӯз не пага, пага не фардо, як рӯз не карданат дар кор. Хуна месозӣ ку. Чим хуна сохтан корхона соз. хоне сохтаги хишту пулат хишту вай ба банд шуда мебуравад. Ягон фоидаш нест. Серамно соз. налог қимат мегӯ намемонанад кардан бо накунем. налог қимат мефурад акси чӣ ба? аксе ки ҳамун корхонаҳо кам аст. мана мисол агар ки ҳамин стола ду кас бардоред вазминиту мекунад 50 кас бардоред ҳис намекунед. ки фаҳмид? агар корхона бисёр бошад ҳамун налог пештун тамоман намебиёд. бисёр буданаш дар кор, бисёр шуданаш дар кор. баъд ин заҳмату ин камбудия ислоҳ кардан мешавад. дига илоҷи дигаш нест. нигоҳ кунед, мардуми камбағал доимо камбудӣ кора мебинад. доимо камбудӣ кора мебинад. одаме ки фикронаш камбағали айку мебиёд доимо камбудӣ кора мебинад. фикру хаёлаш ҳамин. бовар мекунад ранги лаборант мекувад мекуде камбудия меёбаду ҳамуна мегӯд. аку муҳит дига да мардуми мо муҳит дига да Тоҷикистон ба. аку мо ман гирифтану қатъи партнёрам гуфтам ки якҷоя кор кунедон. ҳар боре биём акум фақат таъна мекунам партнёрама. мегӯяд вай ин хел мекунад, корба намебиёд, ун ту мекунад, фалон мекунад. ҳаме қадар гуфтан ки ман гуфтам аку ҳамин қатъи вай шумо кор накунед меша. ту акун гапи вай мегирӣ мана не а? ман гуфтам гӯш кунед шумо қатъи вай кор накунед мешавад? чунки ман мефаҳмам фикрона дига. ҳамин як по ба туфли як по ба калӯш пӯшед неудоб наку. ки фаҳмед? ин беазарур фикрона дига. одаме ки фикронаи камбағал дорад муҳитамо хел кун. ман дидам ки дига ва одам дига кардан наметавонам. просто гирифтаму қатъим гардудан гирифтам дунё ба аста-аста. ҳар як сол ду бор се бор гирифта гардондана сар кардам. дигар ҷои дунё нишон додан. вақте ки одам дида фикронаш дига шудан гирифт. акун агар ки гап занам ки ин хел кунем мегӯям ҳамон вақт кардан дар кор будааст. 2001 сол ҳаме хеш таборама ҷамъ кардаму ош додам. 2001 сол он вақт ба $300 ба бизнес мекардед, $200 ба бизнес мекардед. бовар кунед як сумка бор мехаридед мебурдед бизнес сар мекардед. 2001 ҳамаша ҷамъ кардаму хонама ош кардаму гуфтам гӯш кунед язнаҳома писарамакома ҳамаша гуфтам як дуташ зафаробод ба замину вай дошт. ман гуфтам заминги биё ҳама мо $100 ҷамъ мекунем метавонем ту кор кун. он вақто нафт пайдо шудааст. он вақто ҳамин котон буд кимчи буд аз вай мегирифтанд. як литр як тон саларка мегирифтанд 3 тоншон менавист. акси пул набудаги ба пахтаҳошон $1300 агар як тонни валакна боша $700 мегирифт. аксе ки пул надоштанд. нигоҳ кунед ҳам ақад меза ҳама бар. гапа фаҳмиданед? мактам биед ҷамъ мекунем ин одам пул метим заминаш обод мекунад. соли оянда камакак пул мекунад. ҷамъ мекунем бед анасонед. як таша гуфтам ту начальник гаи ту ҳамин рай ман ҳамин рай тарафи ҳамин повороти қайроқум он вақт бозор набуд. ҳозир бозори калона ҳамин ҷо ба камтар замин гирифта ти ман менустам камчи бояд шавад. аку ман бисёр дунё гашта дидам ку 5-6 сол инҷи ин хел мешавад. як таша гуфтам ту шеф-повар ба хуват биёд биё мо партем $100 ту ба ресторан кунем. як кас зураш намераса не ки ҳама агар камак партем ним сол ба як кас бизнес пайдо мекунад. бо ним сол як кас дига, бо ним сол як кас дига. баъд аз 3 сол мебинед ки ҳами шумо даромадатон аз $300-500 зиёд мешавад.
ҳаме гаппа ма 2 соат гуфтам. нигоҳ кунед, ако ҳар як поколени ба поколени падару модар як поколени, баъд ману шумо як поколени, фарзандомо як поколени. ҳамин поколени мо ба ма ҳама фарзанди хурдтаринам. мо ба чӣ хела срени азба хурда ҳеч ки гапаш гӯш намекунад го. кулухам калона неке қимат наместад тилло. гапе ҳеч ки намегирад. ана кун ҳаме гапома ки гуфта тамом кана як 2 соат барин лексия хундам. баъд акком гуфтан ки додарҷон ту чашмота кушо инҷа Америка нест. шумо приза мекунед? чи ба фикрона камбағале. ман чӣ мегум? чашми во дига чӣ дидестода. ман дига чӣ мегум? ва дига чӣ дидестода. ман ҳамун чизе мегум ки ваё наметод дидан. То есть нужно видение, чтобы это видеть. А у них не хватает это. Пошума гуфтам ти ин кор кун, ваша фалон кор. Не, ҳеч не. ҳама якҷоя шудану мана убедит кардан ки ин корро Тоҷикистома намеша. Ана ҳамин фикронаи камбағалӣ ай. Фикронаи сарватмандӣ чи ай? Любой возможности, ки пайдо меша, держаться за него. Держаться за него. Даже дигаро намеша там ки карданги. Знаете, что такое успех? Это скользкая, мокрая, подъемная дорога. По пути ты встретишь много неудач. И на каждом повороте встретишь сломанные надежды, которые кричат тебя и говорят тебя, это нереально, это невозможно. Каждый, у кого не получилось, пытается тебе убедить, что у тебя тоже не получится. Каждый, кто сам не смог, пытается убедить тебя, что у тебя тоже не будет. Вот это отличает тебя, что пройти эту подъемную скользкую дорогу. Почему она мокрая, скользкая? От слезы за несбывшие мечты. Вуҷое ба ки якта неудачникай шумо убедид мекунад ки ин кор намешад. бояд ва гӯш накунӣ. ин беҳад зарур. барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки бузург шавад, танҳо ҳозир шароит нест, фақат фикри шароита сохта намекунад. как найти, как решить? одами сарватманд аз обстоятельства зависит намекунад. Обстоятельства зависят от него. Только вопрос со временем. Он все равно найдет пути решения. Одаме ки фикронааш камбағали ай, любой возможность ба мушкилиша фақат мебинад. ҳозир ҳамин ҷи ки рафтед, пага ки ман гуфтам ки чӣ хел бизнес кунед, уже подсознание шумо боло ба додам мегирад. Документ дар кор, пул дар кор, ин дар кор. ҳозир осон аст мана гӯш кардан. пага ки ман мегум чӣ хеста рафта кун, уже мана ин чи пеш ба бурмодам мегирад. ки фаҳмед? ва дузӣ мекунанд, намемонанд, милиция мебиёд. Ну что? Биёд. Ну что? ягона чизе ки одама худаш ба бовария зиёд мекунад, ин илм аст. Просто ва хон, омӯз. ягон мушкиле надорад. 1 маҳ вақт сарф кун, 2 маҳ вақт сарф. Зато як бор ёд гир. Мардуми мо чӣ ёд гирифтагӣ? Камакак ин ба пултиен пуштибунӣ мекунад. Камакак вай ба пултиен. Акси илм набудан ба. Дальше.